Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ба ҳама бародарону хоҳарон хуш омадед ба шабакаи дӯстдоштаи худатон Хазинаи маърифат. имрӯз хостам баҳри ҳама шахсиятҳое ки имрӯз аз гуруснагӣ, аз бечорагӣ, аз беҳоливу бемадорӣ меноланд. мо на ба гуруснагӣ, на ба барфу борон, на ба гармӣ сабру тоқат надорем. бинед ҳаёти паёнбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам чӣ гуна гузаштааст. имрӯз хостам ки як саргузашти талхе аз пайғамбар Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам ва духтари он шахс Фотима разияллоҳу анҳ каме ба шумо пешкаш гардонам. умедвор ҳастам ки ин қиссаи дарднок, ин қиссаи аламнок ба ҳар яки шумо писанд меояду ба худ як манфиате мегиред. ҳар шахсияте ки дар шабакаи Хазинаи маърифат обуна ҳаст, мо ҳаракат мекунем ки ба он шахсият як ғизои маънавӣ диҳем, як саргузашт, як қироати Қуръон, як нашиди зебо барои ӯ тақдим бисозем. ва ҳар касе ки ин наворҳои моро мебинад, иншааллоҳ савобаш дар номаи амволи ҳар яки мову шумо мерасад. чӣ хеле ки бузургон мегӯянд, ҳар як чизи хуберо ки донистӣ, ҳатман бояд онро ба дӯстонат равон кунӣ. имрӯз ин қиссаи дарднокро, ин қиссаи аламнокро ман хостам ки ба шумо пешкаш гардонам. хулас гапро зиёд намекунем, мегузарем ба қиссаи пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам ва духтари он Фотима разияллоҳу анҳ. рӯзе пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам ба меҳмонӣ ба хонаи Фотима равон мешавад ва мегӯяд ки мехоҳам бо худ ҳамроҳе дошта бошам. баъдан як саҳобаи худро, як саҳобаи гӯем ҳама саҳобаҳош беҳтарин буд, аммо Имронро бениҳоят дӯст медошт. як саҳобае бо номи Имрон буд. онро ба назди худ даъват кард. гуфт: имрон, имрӯз ман ба хонаи духтарам Фотима разияллоҳу анҳ ба меҳмонӣ меравам ва мехоҳам ки туро ҳамроҳи худ бубарам. баъдан Имрон ба сӯи пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам чунин ҷавоб дод: хоб шудааст ай Муҳаммад, ҳар че ки шумо хоҳед, ман ҳамеша омода ҳастам. баъдан пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам бо ҳамроҳии Имрон ба сӯи хонаи Фотима разияллоҳу анҳ роҳсипор шуданд. вақте ки ба назди дари Фотима разияллоҳу анҳ омаданд, дарро кӯбид ва аз пушти дар Фотима гуфт: кист дар пушти дар? баъдан пайғамбари худо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: духтарам, ин манам, падарат Муҳаммад. баъдан Фотима гуфт ки падарҷон, ҳамроҳи шумо касе ҳаст? баъдан пайғамбар ҷавоб дод ки бале духтарам, саҳобаи ман Имрон ҳамроҳи ман ба хонаи ту ба меҳмонӣ омадем. баъдан Фотима гирён шуду бо як дарду алам, бо як ғамгиниятӣ ба падар ҷавоб гуфт: падарҷон, узр мехоҳам, дар танам либоси хуб надорам, дар сарам рӯймоли кӯтоҳ дорам. баъдан пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам рӯймол банди миёнашро кушода ба духтараш Фотима разияллоҳу анҳ медиҳаду рӯймолро мепӯшад. баъдан пайғамбар бо ҳамроҳии Имрон ба хонаи Фотима ворид мешаванд. баъдан Фотима омада ба назди падар гирён шуда мегӯяд: падарҷон, 3 рӯз аст
ҳеҷ чиз нахӯрдаем, ҳеҷ чизе барои хӯрдан ҳам надорем. паёнбар ба сӯи осмон нигоҳ карда гирён мешаваду мегӯяд: Фотима, духтарам, ман худам 3 рӯз боз ҳеҷ чиз нахӯрдаам. дӯстонам, имрӯз мо бар як соати гуруснагӣ тоқат намекунем. бинед ки пешвои мо пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам бо ҳамроҳии аҳлу оилааш чунин рӯзҳои вазнинро гузарондааст. пас худованд ҳамеша босабурон аст. худованд бениҳоят дӯст медорад одамеро ки ба каму зиёд сабр кунад. агар ки мову шумо ба як луқмае ки имрӯз мехӯрем сабр кунем, шукрона кунем ба Парвардигор, иншоаллоҳ Парвардигор аз ҳама неъматҳояш моро бархурдор мегардонад. бинед ки як паёнбари бузург, як сардори паёнбарҳо ин қадар рӯзҳои вазнин гузарондааст. мову шумо як бандаҳои гунаҳкор ба як камбағаливу ба як нодорӣ шукрона намекунему, сабр намекунем. ба ҳамин хотир дӯстонам, ҳамеша босабр бошед, дуо кунед. паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд ки ҳар он шахсияте ки аз гуфтаҳои ман берун мебарояд, ман фардо онро шафоат намекунам. пас пешвои мо паёнбари худо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам ин қадар вазниниҳоиро ки гузарон, ин гуруснагии мо ҳеҷ аст. ба ҳамин хотир ба гуфтаи Аллоҳ ва Расул мо амал кунем, иншоаллоҳ дунё ва охирати мо обод хоҳад шуд. ҳар чизе ки аз гуфтаҳои паёнбар аст, ҳар ҳадисҳое ки аз гуфтаҳои паёнбар аст, иншоаллоҳ касе пайдо нашудааст ки гуфта бошад ки барои ман залал кард. ҳар як ҳадису ҳар як гуфтаҳои паёнбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам барои охирати мо лозим аст. паёнбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам ин қадар рӯзҳои вазнинро гузаронд, мо бошад сабр намекунем. ба ҳамин хотир ба пастии зиндагӣ агар ки мо сабр кунем, иншоаллоҳ ба ҳама неъматҳои худо мерасем. худованд босабуронро боз ҳам мегӯям бениҳоят дӯст медорад. босабр бошед. дар ҳар пастиву баландии зиндагӣ ғамгин нашавед. шукрона кунед. шукрона кунед ки имрӯз як ноланон ёфтем, хӯрдем. ин буд як саргузашти талхе аз паёнбари худо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам ва духтари ҳазрат Фотима разиаллоҳу анҳ ки ман пешкаши шумо гардондам. агар хатое дошта бошам дар ин қисса, агар ягон нуқтаеро ноҷо гуфта бошам, аз ҳар яки шумо узр мепурсам. боз ҳам мегӯям ки бо сабр бошем, иншоаллоҳ дунё ва охирати мо обод мешавад. дӯстонам, медонам ки ин рӯзҳо чӣ рӯзҳоеро ки мо аз сар намегзаронем. ба ҳамаи ин шукрона бояд кард. шукрона бояд кард. худованд ҳар яки мову шуморо дар роҳи рост, дар роҳи иннал сиротал мустақим ҳидоят бигардонад ва худованд аз ҳама меҳру муҳаббат, аз ҳама меҳру муҳаббаташ моро бонасиб бигардонад. худованд дунё ва охирати ҳар яки мову шуморо обод бигардонад. шоҳрух будам дар хизмати шумо бандаҳои худо. то барномаҳои оянда худованд ёру мададгори ҳар яки мову шумо бошад. дар куҷои дунё ки набошед, худованд аз ҳама бемориҳо дар ҳифзу амони худаш нигаҳбон бошад. боз ҳам мегӯям ки худованд ҳар яки моро бо имон нигаҳ дошта ва бо имон аз дунё барад. худо ёру мададгори ҳар яки мову шумо. наворҳои моро интизор бошед. иншоаллоҳ
савоби ин наворҳо ба шумо ҳам хоҳад расид. худо ҳофиз. шабакаи хазинаи маърифат, нашидҳои беҳтарин, қироатҳо бо садои қориҳои ширинсадо, баҳри мову шумо, эй ҳамватанони азиз.